How much it? جوزیبا این همین مایدکش نه یک ماهگی کلون کردم. раҳматулло зоиров раиси ҳизби социал-демократи тоҷикистон мегӯяд баъди эълони мукофот барои пайдо кардани сагаш даҳҳо нафар ӯро таънаву маломат карданд ки чаро барои як ҷонвар чунин ҳаёҳу бардоштааст. раҳматулло зоиров дар муроҷиатномае дар фейсбук гуфтааст ки азбаски сагаш бо номи ҷозибаро аз хурдӣ бузург карда буд, ин ҷонвар мисли падару модар ва дӯсту бародараш шудааст. раҳматулло зоиров навиштааст сагаш ҳатто 2 маротиба ӯро аз марг наҷот додааст ва то кунун ҳеҷ як аз сокинони маҳалли зисташонро ҳам озор надода буд. раҳматулло зоиров менависад ки бо ин саг худро бахтиёр меҳисобид. саги раиси ҳизби социал-демократи тоҷикистон ба гуфтаи худаш шаби 10 март аз хонааш рабуда шуд ва ҷустуҷӯҳои зиёд ҳам то ҳанӯз бенатиҷа будааст. зоиров барои пайдо кардани сагаш 1500 сомонӣ подош ваъда кардааст. маҳмурод одинаев яке аз дӯстони зоиров ки дар ҷустуҷӯи саг ба ӯ кӯмак мекунад, рӯзи 14 март дар суҳбат бо радиои озодӣ чунин гуфт: бечора ами устод то сара инсу мегардад вай хатибла медумед хисати дорад бечора ки дигар дода мешавад вай ҳамон саг омӯхта шудаги буд ҳам вай мегардонд ҳам муовили беҳтарин буд охи ҳам кас вайда наздик намешуд. ҷозиба аз зоти овчаркаи осиёи миёнагӣ буда 27 моҳ дорад ва аз 1 моҳагӣ дар тарбияи зоиров будааст.